боз мисолҳо дар бораи секунҷаи росткунҷа кор кунем. ду намуди савол мебинем. Яке аз онҳо осон ва як дар бораи кунҷҳо ва масоҳат. Акнун мебинем савол чӣ мегӯяд. Як кунҷи тези секунҷаи росткунҷа 35 градус аст. Кунҷи тези дуюмро ёбед. ҷамъи кунҷҳои секунҷа, як секунҷа дар инҷо кашем. ҷамъи кунҷҳои секунҷа бигзорем ки секунҷа агар дошта боше се кунҷ дорад. чӣ хеле ки мо медонем се кунҷ x кӯем y ва z бошад. се кунҷ дорем дар секунҷа, дар ҳамаи секунҷаҳо. ҷамъи суммаи кунҷҳои секунҷа ҳама вақт ба 180 градус баробар мебошад. Ва дар ин савол чӣ мегӯяд? Як кунҷ додагӣ аст. Як кунҷи мо додагӣ аст 35 градус. Ва мегӯяд ки секунҷаи росткунҷа. Секунҷаи росткунҷа чӣ маъно дорад? Яке аз кунҷҳо ба 90 градус баробар мебошад. Секунҷаи росткунҷа қоидааш ҳамин буд. Агар бо як бор кашем секунҷаи росткунҷа чихе? Секунҷаи росткунҷа яке аз кунҷҳои он ба 90 градус баробар мебошад. Секунҷаи росткунҷа шаклаш ҳамин тавр аст. Яке аз кунҷҳо ба 90 градус баробар мебошад. Дар ин шакл нависем. Ва яке аз кунҷҳо 35 градус бошад. Агар кунҷи тези дигарро бояд ёбем. аломати савол. Яъне чӣ кор мекунем? Аз рӯи қоидаи суммаи кунҷҳои секунҷа агар равем, ман ҳар сеашонро агар ҷамъ кунам ба 180 градус бояд баробар бошад. Яъне 35 градус ҷамъи 90 градус ва ҷамъи аломати савол ман бояд ёбам ба ҳама вақт 180 градус баробар мешавад. Аз ин ҷо ин модулаи содира агар ҷамъ карда тарк кунем, аломати савол ба чӣ баробар мешавад? Ба 55 градус баробар мешавад. Акнун ба масоҳат биёем. Масоҳати секунҷа. Дар дарси пешина гуфта будем секунҷаи росткунҷа додагӣ гипотенуза чӣ маъно дорад, катет чӣ маъно дорад. Бо як бор агар шаклро кашем, калонтар кунем. Агар секунҷаи росткунҷа дорем, яке аз катетҳо додагӣ катет додагӣ ба чанд? Ба 16 градус баробар аст. Бо як бор инҷо монем катет инҷа ин 90 градус агар бошад секунҷаи росткунҷа, гипотенуза тарафе ки ба 90 градус нигоҳ мекунем, ба 20 баробар мебошад. Ин тарафро ман намедонам. x монам дар ҳозир. Ва савол мегӯяд ки масоҳати ин секунҷаро ёбем. пеш масоҳатро ёфтам, ман бояд сеюм тарафро ёбам, катети дуюмро ёбам. Барои катети дуюмро ёфтан пеш гуфта будем теоремаи Пифагорро бояд истифода барем. Формулаи Пифагорро бояд истифода. Формулаи Пифагор чӣ мегӯяд? Суммаи квадрати катетҳо баробар аст ба квадрати гипотенуза. Яъне 16 квадрат ҷамъи x квадрат баробар аст ба 20 квадрат. Аз ин ҷо агар инро кор кардан ба кор кунем, агар ин 400 мешавад ва агар ин модулро кор кунем x квадрат баробар ба 144 ва x мешавад баробари 12. ва аз ин ҷо ёфтем катети дуюмро инҷа 12 мешавад. Акнун саволе ки дигар чӣ мегӯяд? Савол мегӯяд масоҳати секунҷаро муайян кунед. Масоҳати секунҷа чӣ аст? Чӣ хел масоҳати секунҷа мегӯяд? Як ихтиёри секунҷа кашем. Масоҳати секунҷа ҳама вақт зарби асос дар инҷо масалан бигзорем инҷа як секунҷа гирифтам. Масоҳати секунҷа умуман чӣ аст? Асос дар инҷо АБ зарби баланди ҳам вақт бояд 90 градус бошад, аш нишон медиҳем ва асосро як ҳарф гирем, дар инҷо бигзор С бошад асос. Формулаи масоҳат чӣ мешавад? Баланди зарби асос тақсими 2. ин баробар аст ба масоҳат. Масоҳатро бо ҳарфи S нишонда мешавад, бо ҳарфи ҳам нишон медем. Яъне фарқ надорад. Китоби тоҷикӣ ҳастан S истифода мебарад ба фикрам.
یعنی باید شما حرفونه شکل باید فرمول چی باید دونه؟ بلندی ضرب اساس تقسیم 2. این مساوات سکونجا رو داده میتونه. باز اکنون به سوال خودمون برگردیم. در اینجا میگوید که ما طرفا رو میدونیم این سکونجا بلندی اون این 16 است و اساس اون 12. یعنی مساواتش رو اگر یافتن خواهم استفاده بریم 16 ضرب 12 تقسیم 2. یعنی این در اصل اگر اختصار کنم چی می شود؟ 16 ضرب 6 و ضرب این به چی برابر؟ 96 برابر می شود. 16 ضرب 6 36 جمع کنیم 96. یعنی جواب ما به 96 برابر می شود. در اینجا باید دونیم که همه وقت مساوات سکونجا بلندی ضرب اساس تقسیم 2 می باشد.